даври 13-уми рақобатҳои Лигаи олии футболи кишвар имрӯз шурӯъ мешавад ва дар доираи барномаи рӯзи аввал бозӣ байни дастаҳои Регар Тадаси шаҳри Турсунзода ва Куктоши ноҳияи Рӯдакӣ дар назар дошта шудааст. Ҳамчунин дар имрӯзи рақобатҳо боз як бозии дигар низ мавриди назар аст. дастаи Регар Тадас дар даври гузаштаи Лигаи олии футболи кишвар ки оғозбахшандаи марҳилаи дуюми чемпионат ба ҳисоб мерафт, дар ҳамин майдон бо ҳисоби 1-2 аз пешсафи ҷадвали мусобиқот Истиқлол бо ҳисоби 1-2 шикаст хӯрд. дастаи Куктош бошад баръакс дар бозӣ дар майдони худ бо ҳисоби 2-1 тавонист клуби марказии варзишии Артиш Помирро шикаст диҳад ва бо ҳамин айни замон бошгоҳи тозакори Лигаи олии футболи кишварамон ба ҷои сеюми Лигаи олии баромадааст. ман ҳайати дастаҳоро барои шумо айни замон муаррифӣ хоҳам кард. бо дар назар дошти он ки Регар Тадас мизбони ин бозӣ аст, биёед аз дастаи мизбон муаррифи ҳайати дастаҳоро шинос оғоз намоем. дар хати дарвоза рақами 25 Рустам Ризоев, футболбозоне ки дар хати муҳофиза ҳастанд. Далер Тухтасунов рақами 5, рақами 33 Бахтиёр Қаландаров, ҳардуи онҳо дар хати дифои марказӣ мебошанд. футболбозоне ки аз ду канор ҳастанд дар хати дифо Саидамири Саидаҳмад рақами 6 ва рақами 14 Ойбек Абдуғаффоров мебошанд. футболбозоне ки дар хати ним муҳофиза қарор мегиранд, капитани даста рақами 2 Сафарали Каримов, рақами 77 Абдусамад Ҳоҷибоев, рақами 12 Акбар Бобомуродов, рақами 20 Ҳикматулло Расулов, рақами 9 Фирӯз Раҳматов ва рақами 10 Наврӯз Рустамов мебошанд. сармураббии даста Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев. доварони дидори имрӯзаро ман барои шумо муаррифӣ хоҳам кард. Беҳрӯз Муртазоев аз шаҳри Душанбе мебошад ва садои уштаки ӯ баланд шуд. бозиро аз маркази майдон футболбозони Куктош оғоз карданд. ба ӯ кӯмак мекунанд Наимҷон Мансуров аз ноҳияи Бобиҷон Ғафуров ва ҳамчунин Фарҳод Куралов аз шаҳри Душанбе. довари эҳтиётӣ бошад Саёдҷон Зайниддинов аз Душанбе мебошад. нозири доварон Равшан Ишматов аз шаҳри Бухтар ва комиссари бозии Пулот Қодиров аз шаҳри Душанбе ҳастанд. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд дар маркази майдон ва корти зард нишон дода мешавад ба Фирӯз Раҳматов, ҳамлагаре ки пас аз муддати хело ҳам тӯлонӣ дар ҳайати асосии Регар Тадас имрӯз бозиро аз дақиқаи аввал шурӯъ кард, аммо бубинед дар дақиқаи якум инҷо қоидаи бозиро дағалона вайрон мекунад нисбати рақиби худ футболбоз таҳти рақами 17 Аҳтам Холбоев ки капитани дастаи Куктош ба ҳисоб меравад. айни замон ба ӯ ёрии таҷҳилии тиббӣ мерасонанд дар маркази майдон. хуб, футболбозони меҳмонро акнун барои шумо муаррифӣ хоҳам кард. ёдовар мешавем ки онҳо бо пироҳанҳои рангаш кабуд майдондорӣ карда истоданд ва Регар Тадас бошад бо пироҳанҳои рангаш сурх бозӣ карда истодааст. Саидҷон Зайниддинов ишора мекунад ки бояд берун аз майдон айни замон ба капитани дастаи Куктош ёрии таҷҳилии тиббӣ расонида шавад, чаро ки ҷароҳати бардоштаи капитани даста хело ҳам ҷиддӣ ба чашм мерасад. Фирӯз Раҳматов дар ин бархӯрд воқеан ҳам ба саломатии рақибаш каме зиён ҳам расонид. бархӯрд дар маркази майдон дар ҳолате ки ин гуна бархӯрдҳо чизеро ҳаллу фасл карда наметавонад дар маҷмӯъ, аммо бубинед ба саломатии яке аз футболбозон воқеан ҳам зиёни ҷиддӣ расонида шуд дар ҳамин лаҳза. хуб, ҳайати дастаи Куктош дар бозии имрӯза рақами 1 дарвозабон Баҳоуддин Холиқов, футболбозоне ки дар хати дифоъ ҳастанд Асилбек Мансуров, рақами 5 ӯ легионер аст аз кишвари Ӯзбекистон, рақами 17 капитани даста Аҳтам Холбоев мебошад, рақами 4 легионер аз Африқо Артур Принс ва рақами 22 Сафарзода Фахриддин, рақами 7 Одил Бобоназаров, рақами 16 Собирҷон Холматов аст. зарбаи ҷаримавӣ иҷро карда мешавад ва ҳамчунин рақами 31 Нодирбек Ибрагимов, ӯ низ легионер аст аз кишвари Ӯзбекистон даъват шудааст. Одилов Муҳиддин, рақами 11, ӯ низ аз ҷумлаи легионерҳои дастаи Куктош мебошад. хуб, Султонов Азизбек, рақами 9 ва рақами 77 Меҳруҷиддин Музаффаров, сармураббии даста Аҳлиддин Курдиназаров аст ки ба ин дастаи тозакори Лигаи олии футболи кишвар роҳбарӣ мекунад. зарбаи ҷаримавӣ Ҳикматулло Расулов омодагӣ мебинад баҳри иҷрои шиён. партоф на чандон хуб буд. ин ҳолат бартараф карда мешавад, аммо имконият барои футболбозони Регар Тадас ба вуҷуд омад ва боз ҳам қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. дар ин вазъият
дувари марказ бо қатъият ишора карда истодааст дар назди ҷаримагоҳи рақиб ки қоидаи бозиро вайрон карданд футболбозони меҳмон. Сафарали Каримов бошадааст дар ин вазият ба низоу мунохиша даст мезанад бо футболбозони рақиб. дувари марказ ҳоло ба назди худ даъват мекунад дарвозабони дастаи Куктош Баҳуддин Холиқовро то ин ки корҳои фаҳмондадиҳиро ба роҳ монад ва биёед мо фурсат дорем ҳолати такрори ҳамин вазъияти ба вуқӯъ пайвастаро мушоҳида кунем. воқеан ҳам бархурд буд инҷо аз ҷониби футболбоз таҳти рақами 5 Асилбек Мансуров аст. гуфтем ки ӯ аз ҷумлаи легионерҳои дастаи Куктош ба ҳисоб меравад ва қоидаи бозиро дар назди ҷаримагоҳи хеш вайрон кард. зарбаи ҷаримавӣ таъин карда мешавад. бисёр ҳам хавфнок аст аз ин масофа зарба задан дар дили холбозӣ дар ҳайати бошгоҳҳои гуногуни лигаи олии футболи кишварамон метавон нафаронеро пайдо кард ки аз зарбаҳои ҷаримавӣ метавонанд мустақим дарвозаи рақибро рах накунанд. қаблан чунин футболбоз дар ҳайати Регартадаст Фирӯз Қараев буд. айни замон ӯ дар ҳайати бошгоҳи клуби марказии варзишии Актив Помир майдондорӣ карда истодааст. аммо дар набудани ӯ нафарони дигар ҳастанд ки зарбаҳои ҷаримавиро метавонанд мустақим ҷониби дарвозаи рақиб иҷро кунанд. хуб иҷозат дода мешавад. Ҳикматулло Расулов зарбаи ӯ ту ба девори дифоӣ расида баъдан ҷониби дарвоза рафт ва Баҳуддин Холиқов тубро ба дасти худ гирифт. аввалин вазъияти хавфнок дар дидори имрӯза бо иштироки футболбозони мизбон ба вуҷуд омад. зарбаи ҷаримавӣ мустақим туб ҷониби дарвозаи Баҳуддин Холиқов ҳаракат мекард, аммо дарвозабон тавонист тубро ба дасти худ гирад ва бо ҳамин хавфу хатар бартараф карда шуд. дар ҳайати ҳарду даста назар ба бозиҳои даври гузаштаашон тағйиротҳо ба чашм мерасанд. бинандагони гиромӣ, аз ҷумла дар ҳайати Регартадаст се футболбозе ба майдон баромаданд ки имрӯз дар бозӣ бар муқобили Истиқлол ҳузур надоштанд, яъне аз дақиқаи аввал майдондорӣ накарданд бо сабабҳои гуногун буд. хуб капитани даста гуфтем Сафарали Каримов баргаштааст. инҷо туб дар ихтиёри футболбозони Регар аст. Абдусамад Ҳоҷибоев партофти ӯ ба канор. Ҳикматулло Расулов ирсоли ӯ ва туб ба дасти футболбози Куктош расидааст. дувари марказ ишора мекунад ки дар ҳамин ҳолат бояд зарбаи озод таъин карда шавад. воқеан ҳам туб ба дасти футболбози Куктош расида дар навори тадриҷӣ ин чиз барои мо шумо дақиқан аён шуд. Фахриддин Сафарзода буд ки бо дасташ самти ҳаракати тубро дигар кард. хуб тамоми зарбаҳои ҷаримавӣ ва вазъиятҳои боқимондаи стандартиро мебинем дар ҳайати Регартадаст. Ҳикматулло Расулов иҷро карда истодааст. дар бозӣ бар муқобили Истиқлол низ тақрибан ҳамин гуна буд, вале баъзе мавридҳо Далер Тухтасунов ҳам иҷро мекард. партофти Ҳикматулло Расулов, аммо ин вазъият бартараф карда мешавад ва зарбаи кунҷӣ кор карданд футболбозони Регартадаст. фишори онҳо хело хуб ба чашм мерасад аз дақиқаи аввал. бетакрори зарбаи озодро бори дигар мушоҳида кунем ва ҳоло зарбаи кунҷӣ кор карданд. ирсоли дигар бора ба дохили ҷаримагоҳ футболбозони Регартадаст зарба мезананд, аммо пештар аз ин садои ошта ки Беҳрӯз Муртазоев баланд шуда буд дар дохили ҷаримагоҳ футболбозони Регар қоидаи бозиро вайрон карданд, яъне фол дар ҳуҷум қабл аз он ки зарба аз ҷониби бозигарони Регартадаст иҷро карда шавад. Бахтиёр Қаламдаров буд ки ин зарбаро иҷро кард. хуб гуфтем дар ҳайати Регартадаст се тағйирот аз назар ба бозӣ бар муқобили Истиқлол. инҷо аз дақиқаи аввал бозиро шурӯъ карданд Сафарали Каримов капитани даста, ҳамчунин Саидамири Саидахмад муҳофизатгари канорӣ ки ҳардуи онҳо бо сабаби кортҳои зард ва сулхашон дар ҳамон бозӣ иштирок карда наметавонистанд. ҳуҷуми футболбозони Куктошро айни замон хоҳем дид. партофт ба дохили ҷаримагоҳ Далер Тухтасунов ин вазъиятро тавонист ки бартараф намояд ва дарҳол футболбозони Регар худ ба ҳуҷум мегузаранд. Сафарали Каримов капитани даста тубро дар ихтиёри худ нигоҳ медорад. партофти ӯ ба Фирӯз Раҳматов бошад босам ба канор. ирсоли дигар бора ба наздикии ҷаримагоҳ, аммо инҷо мавқеият барои футболбозони Регартадаст муҳайё набуд то ин ки ба самти ҳаракати ин туб сурати давидани худро идома диҳанд ва баъдан ба туб соҳиб шаванд. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. Ойбек Абдуғаффоров қоидаи бозиро вайрон кард дар ҳамин лаҳза.
خب در این نواری تدریجی برالو شما توانستید با این حالت بهایی ضروری خود رو دهید و ببینید که فوتبال بازان رگارتا دست همدیگر رو کمی درست درک نکردن. حکمتالله رسولوف میتوانست که درستتر به همدستایش پرتافت کنند و این خطر و خطر رو به پورگی دور نمایند. اما برعکس این به چشم رسید او خطا کرد و با این عملی اجرا کردهش برای رقیب امکان اجرای ضربه کنجی رو به وجود آورد. پرتافت کرده میشود به داخل جریمه گاه. فوتبال بازان رگارتا از این حالت رو برطرف کردند و باز هم فول در هجوم خواهی دستیزی در داخل جریمه گاه رگارتا از جانب فوتبال بازانی رقیب با قید گرفته می شود. برخورد بین رستم ریزویف دروازه‌بان و همچنین شاید در این نوار بهتر خوبتر معلوم شوند. میبینیم که یکی از فوتبال بازان خط هجومی دسته کوکتوش بود در داخل جریمه گاه که برخورد با دروازه‌بان رگارتا است و بهروز مرتضایف این حالت رو همچنین پای دستیزی دسته هجوم کننده اشاره کرد. و دیگر بار از نزد دروازه رستم ریزویف توپ رو با بازی در آورد. خوب در مورد اون فوتبال بازانی که حضور نداشتن برای شما گفتم و نفر سوم فیروز رحمت پس از هیئت دسته رگارتا است. او امیرجان سفرов روی وز کرده است می‌کنند برای فوتبال بازانی کوکتوش به وجود میآید و چگونه وضعیت است در آخرین لحظه و فوتبال بازانی رگارتا دست توانستند این وضعیت رو برطرف نمایند. بسیار هم خوفناک بود این هجوم فوتبال بازانی کوکتوش و دیدیم که مهراج‌الدین مظفرов دارای امکانیت خوبی رخنه کردن دروازه رقیب بود. کوشش‌هایش نیست در این زمینه بهر با وجود آوردن موقعیت مساوی جهت ضربه زدن جانب دروازه رستم ریزویف خیلی هم خوب به چشم رسیدند. اما محافظتگران رگارتا در آخرین لحظه توانستند این وضعیت رو برطرف کنند. مهراج‌الدین یادآور میشه قبلا سابقه بازی در هیئت رگارتا رو هم دارد اما این مدتی چندان زیاد نبود. اگر اشتباه نکنم همگی مدتی 6 ماه او در هیئت رگارتا بازی کرد. پرتافت نوبتی به داخل جریمه گاه و رستم ریزویف اولین شده به توپ میرسد. خوب در هیئت رگارتا اون فوتبال بازانی که در دیدار امروزه اشتراک کردن نمیتوانند ما چون به هیئت ذخیروی مشاهده میکنیم امیرجان سفرов رو اونجا پیدا کردن نتوانستیم. حمله‌گری که در بازی بر مقابل استقلال از دقیقه اول میدانداری کرد و بسیار بازی خوب و پرمضمون هم نشان داد اما امروز در هیئت ذخیروی نیز حضور ندارد و با فرق از بازی بر مقابل استقلال دو تاکید شده است. وحیدالدین سفرов و همچنین میبینیم که شیرزاد محمدیف امروز در هیئت اساسی به میدان نبرآمدند. پرتافت نوبتی به داخل جریمه گاه از جانب فوتبال بازانی کوکتوش. حالا ضربه کنجی کار میکنند فوتبال بازانی مهمان. ببینید چگونه هجوم‌های فوتبال بازانی کوکتوش خیلی هم پرمضمونند و همدیگر رو درست درک کردن اونها از عمل‌های عادی‌ترین که اجرا میکنند برالو به چشم میرسد. عادل بابانظرов آمادگی دیده ایستاده است برای اجرای ضربه کنجی. او نیز دستپروری فوتبالی رگارتا دست به حساب می رود. قبلا تجربه خوبی بازی در این باشگاه رو هم دارد. ارسال نوبتی به داخل جریمه گاه نوروز رستمov این وضعیت رو برطرف کرد. ضربه نوبتی فوتبال بازانی کوکتوش و ببینید حکمتالله رسولوف چگونه در قبول توپ به اشتباه راه میدهد و این خطاگی خود را هم اکنون کوشش کرد که خود برطرف کند اما موفق نشد. پرتافت نوبتی از جانب فوتبال بازانی کوکتوش و وضعیت خوفناک نوبتی اما کار تا به اجرای ضربه جانب دروازه رستم ریزویف رفته نرسید. خوشبختانه فوتبال بازانی رگارتا دست برای خود این وضعیت خوفناک را توانستند برطرف نمایند. اما کوکتوش پس از برطرف کردن هجوم‌های پیاپی رگارتا دست در آغاز بازی دیدیم که در عکس الهجوم‌ها و عموما هجوم‌های پوزیشنی که داومی چند دقیقه اخیر تشکیل کرد خیلی هم بازی پرمضمون رو در نزد جریمه‌گاه رقیب نشان می‌دهد. در حالت کوکتوش هم تغییرات‌ها به چشم می‌رسند. نظر به بازی گذاشتن ما این زمان دو فوتبال بازی رو دریافت می‌کنیم در حالت اساسی که در دیدار بر مقابل کلوب مرکزی ورزشی ارتش پامیر از دقیقه اول میدانداری نکرده بودند. اینها محافظتگر
Асилбек Мансуров аст. Таҳти рақами 5 ба майдон баромад ва дигаре Собирҷон Холматов таҳти рақами 16 ним муҳофизатгар мебошад. Қоидаи бозӣ инҷо вайрон карда шуд. Дар ҳамон бозӣ ки бо ғалабаи Куктош анҷом ёфта буд, Абдурасул Раҳмонов ва ҳамчунин Идан Окран майдондорӣ карда буданд. Окран легионери дигари африқои дастаи Куктош бо сабаби шумораи барзиёди кортҳои зардаш дар бозии имрӯза иштирок карда наметавонад. Зарбаи ҷаримавӣ Далер Тухтасунов омодагӣ мебинад баҳри иҷроиши зарбаи ҷаримавӣ. Партофти Далер ба дохили ҷаримагоҳ бисёрам хуб буд, аммо туп то ба ҳамдастояш рафта нарасид. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад аз ҷониби муҳофизатгарони Регартадас дар маркази майдон. Қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Биёд такрори ҳамин вазъиятро мушоҳида кунем. воқеан ҳам Саид Амири Саид Аҳмад хост каме пешдастӣ карда ба тӯб аввалин шуда бирасад, аммо муваффақ нашуд. дар ҳамин фурсат ба маврид аст албатта ба ҷадвали умумии лигаи олии футболи кишвар баъд аз анҷоми 12 даври рақобатҳо таваҷҷӯҳи шуморо ҷалб кунем. Истиқлол бо 29 имтиёз пешсафи ҷадвалро нигоҳ медорад. ҳуҷуми футболбозони дастаи Куктош Меҳроҷиддин Музаффаров ва зарбаи ӯ дар охирин лаҳза боз ҳам футболбозони хатти дифои Регартадас тавонистанд садгузорӣ кунанд. ин Бахтиёр Қаландаров буд ва рақиб имконияти навбатии иҷроиши зарбаи кунҷиро дарёфт кард. Меҳроҷиддин Музаффаров бубинед чӣ гуна ибтидо тӯбро каме аз худ дуртар ҳаво медиҳад ва баъдан бо суръатафзоӣ ба тӯб мерасаду зарбаро ҷониби дарвозаи Рега равон менамояд. ин дуюмин чунин ҳаракати Меҳроҷиддин Музаффаров буд. голи пирӯзиоварро дар бозӣ бо клуби марказии варзиши артиш Помир Масъуб ба ҳадаф расонид. ирсол ба дохили ҷаримагоҳ футболбозони Куктош талош мекунанд инҷо, аммо ин вазъият бартараф карда шуд. Ҳикматулло Расулов хафу хатарро дуртар карда аз дохили ҷаримагоҳи хеш ва аксу ҳуҷуми футболбозони Регартадас Абдусамад Ҳоҷибоев бисёрам хуб партофти ӯ ба канори рост. Ҳикматулло Расулов ба тӯб мерасад ва дар қабули тӯб каме ба иштибоҳ роҳ дод, аммо ба ҳар ҳол тавонист ки партофтро анҷом диҳад, вале мебинем ин ирсоле ки Ҳикматулло анҷом дод ноаниқ буд. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Сафарали Каримов гарчанде намехоҳад ба гардан гирад ин қоида вайронкуниро, аммо Беҳрӯз Муртазоев ки дар маркази ҳамин гирӯдори майдондории футболбозони ҳар ду тим қарор дошт. ҳамчунин мебинем кӯмакдувар ҳам чандон дуртар набудааст аз вазъияти ба вуҷуд омада. ба ҳолати ки чанд лаҳза пештар аз ин ба вуқӯъ пайваст баҳои зарурии худро дода тавонистам. хуб, дар мавриди тағйиротҳо ва он дигаргуниҳое ки назар ба бозии ҳафтаи гузаштаи ҳар ду тим аст, ман барои шумо болотар истода гузаштам. радабандии ҷойгиршавии футболбозони ҳар ду тим дар майдон тақрибан ба ҳамдигар хело ҳам шабоҳат дорад. инҷо ҳуҷуми футболбозони дастаи Регартадас буд, аммо бубинед дар ҳамин вазъият дидем Фирӯз Раҳматов то ба охир мубориза накард. аслан ҳамлагарон ҳамчун Саёде ки бо тамоми нерӯ қувваи биниши худ талош мекунад дарёфт кунад имконияти мусоидро, ин гуна рафтор накард дар дохили ҷаримагоҳ. дар маркази майдон футболбозони Регартадас гарчанде тӯбро ибтидо аз даст додан, аммо онро баъдан барои чанд сония дигар бора ба худ бармегардонанд, аммо Куктош имконияти тақвият бахшидани ҳуҷуми худро тавассути канори чап дорад дар ин вазъият. зарбаи навбатӣ ҷониби дарвоза буд, аммо мебинем ноаниқ аст ин ҳолат ва зарбае ки иҷро кард футболбози хатти дифо Фахриддин Сафарзода тӯб аз майдон берун мешавад. 4-4-2 аст шакли ҷойгиршавии футболбозони ҳар ду тим дар майдон, аммо дар мавриди бозигарони Куктош дар баъзе ҳолатҳо чунин шаклу гумонҳо ҳам ҳастанд ки шояд яке аз ин муҳофизатгарони дигари даста бештари вақт ҳаракатҳояш дар хатти ҳуҷум ба чашм мерасад. Принс Артур маҷбур шуд тӯбро ба дарвозабони худ Баҳуддин Холиқов баргардонад.
Фаҳлиддин Турдиназаров хоҳиш карда истодааст аз шогирдонаш то оромона бозиро идома диҳанд. Аз ин фишор тавонистанд раҳо шаванд футболбозони Куктош. тавассути марказ Одил Бобоназаров партофт мекунад ва ирсоли ноаниқа аз ҷониби Одил дар ҳамин лаҳза ба чашм расид. бозӣ байни дастаҳои Истиқлол ва Регартадаз ки гуфтем дар даври гузашта сурат гирифта буд, бо хатогиҳо аз ҷониби ситоди доварони бозӣ бо сарварии Гулмуроди Саъдулло ба чашм расид ва баъд аз анҷоми он кумитаи тартибу интизомии Федератсияи футболи Тоҷикистон ба кӯмакдоварон ҳамчунин нозири доварон чанд огоҳӣ ва довари марказро ҳам огоҳӣ дод дар мавриди он ҳолатҳое ки ба вуҷуд омада буданд. футболбозони Куктош чанд лаҳза пештар аз ин фурсати дигареро дарёфт карданд ҷиҳати зарба задан ҷониби дарвозаи Рустам Ризоев. биё такрори ҳамин вазъиятро мушоҳида кунем. боз ҳам Меҳроҷиддин Музаффаров дар охирин лаҳза имконияти иҷроиши зарбаро дошт, аммо футболбозони Регартадаз нагзоштанд ки ин зарбаи ӯ то ба дарвоза рафта расад. Одил Бобоназаров партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ. ин вазъият бартараф карда мешавад. Абдусамад Ҳоҷибоев тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун кард. Фирӯз Раҳматов дар мубориза меафтад. тӯб дар ихтиёри футболбозони Куктош аст. Принс Артур партофти ӯ ба Аслибек Мансуров. партофти Мансуров ноаниқ аст. Бахтиёр Қаландаров ва тӯб аз майдон берун шуд. хуб гуфтем хатогиҳо ба чашм расидан дар ҳамон бозӣ, аз ҷумла барои иштибоҳҳои дағал Исмоил Нуралиев кӯмакдовар ки бевосита ба натиҷаи бозӣ таъсиррасон буд, аз ҳакамӣ кардан дар ду бозии лигаи миллии футболи кишварамон маҳрум карда шуд. ҳамчунин ба довари марказ Гулмуроди Саъдулло ва ёвараш Вафо Қараев огоҳӣ дода шуда аз ҷониби кумитаи тартибу интизомӣ ва ба нозири доварон Рустам Абдуллоев барои баҳои хуб гузоштан ба ситоди доварон ӯро низ аз ду бозӣ маҳрум карданд. инҷо имконият барои футболбозони Регартадаз аст, аммо мебинем дар дохили ҷаримагоҳ фурсати навбатӣ ба вуҷуд овардаи худро шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ба таври зарурӣ истифода карда наметавонанд. пас аз он ки дар оғози бозӣ мо бартарии дастаи мизбонро мушоҳида кардаем, давоми 10 дақиқаи охир Куктош бештар дар ҳуҷумҳо бозии пурмазмуну беҳтар нишон медиҳад назар ба рақиби хеш. аммо қоидаи бозӣ айни замон вайрон шудааст. Саидамири Саидаҳтам дар мубориза бо футболбози Куктош инҷо талош кард ва дар навори такрорӣ мо шоҳид шудем ки тӯб ба дасти футболбози Куктош расида буд. аз ҳамин сабаб довари марказ рафти бозиро манъ кард чанд лаҳза пештар аз ин ва ин қоидаи тезии навбатӣ аз ҷониби футболбозони Куктош аст. Одил Бобоназаров қоидаи бозиро вайрон кард ва бубинед ки акнун чӣ гуна фурсат ба вуҷуд меояд барои футболбозони Куктош. тавассути Канор суратафзоии онҳо тӯб аз майдон берун шуд, аут кор карданд. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад. боз ҳам ҳарчӣ бошад ки фолҳои хурд ва ё ба истилоҳ майда қоидавайронкуниҳо зуд аз ҷониби футболбозони ҳар ду тимам ба чашм расида истодааст ва довари марказ ҳам бо имкон дарёфт кардан дарҳоло онҳоро боз баланд кардани садои ҳуштаки худ манъ мекунад. Фахриддин Сафарзода омодагӣ мебинад баҳри иҷроиши зарбаи ҷаримавӣ. ду футболбози Регартадаз дар девори дифоӣ қарор доранд. партофти Сафарзода ба дохили ҷаримагоҳ ва ин вазъиятро муҳофизатгари Регартадаз бартараф кард. Абдусамад Ҳоҷибоев партофти ӯ ноаниқ аст ва капитани дастаи Куктош
дар ин вазъият тавонист ҳолати мазкурро бартараф кунад. Аҳтам Холбоев. Ҳикматулло Расулов. партофти ӯ ба дохили ҷаримагоҳ имконияти бисёр ҳам хуб ба вуҷуд меояд барои Наврӯз Рустамов. аммо Баҳоуддин Холиқов дар ин вазъият аввалин шуда ба тӯб расида буд. Наврӯз Рустамов дар бозӣ бар муқобили Истиқлол пеналтиро истифода карда натавонист. Айнтараш зарбаи аввалин иҷро кардаи ӯ ба гол мубаддал шуда. мудовари марказ баъдан ишора кард ки ду футболбози Регартадаст қабл аз муддат ба дохили ҷаримагоҳи рақиб дохил шуданд. яке аз онҳо Амирҷон Сафаров буд ва дигаре Ҳикматулло Расулов ва маҷбур шуданд футболбозони Регартадаст пеналтиро аз сари нав такроран иҷро кунанд. ва дидем ки бори дуюм Наврӯз Рустамов ба хатогӣ роҳ дод. бисёрам хуб дар маркази майдон тӯбрабоӣ аз ҷониби футболбозони Регард ба чашм расид. Абдусамад Ҳоҷибоев аммо тӯбро аз даст медиҳад ва футболбозони рақиб ҳам муддати зиёд онро дар ихтиёри худ нигоҳ дошта натавонистанд. Ҳикматулло Расулов партофти ӯ ба канори чап ва мебинем ки дар ин вазъият яке аз футболбозони хатти дифои Регартадаст Акбар Бобомуродов тӯбро дуруст кор карда натавонист. Ҳикматулло Расулов партофти ӯ талоши Фирӯз Раҳматов дар дохили ҷаримагоҳ аммо мебинем боз ҳам бенатиҷа. ба давоми чанд дақиқаи охир бозӣ каме ором шудааст. мо тақрибан ҳуҷумҳои хавфнокро аз ҷониби ҳар ду даста мушоҳида намекунем. футболбозони Регартадаст дар ин вазъият маҷбур мешаванд ки тӯбро аз майдон берун кунанд. ин Акбар Бобомуродов буд. чун зери фишори рақиб қарор гирифт маҷбур шуд тӯбро аз майдон берун кунанд. ягона роҳе ки барои худ дарёфт кард дар ҳамин вазъият шояд маҳз берун кардани тӯба аз майдон буд. Асилбек Мансуров партофт мекунад тӯбро аз аут ва партофти Азизбек Султонов ба дохили ҷаримагоҳ. имконият барои футболбозони Куктош аст. имконияти бисёр ҳам хуб баҳри зарба задан. Акбар Бобомуродов зарбаро иҷро кард ва дидем ки ин зарба пас аз расиш ба футболбозони Регартадаст боз ҳам аз майдон берун мешавад. муҳофизатгарони Регард то ҳамин лаҳза хубтар дифоъ карда истоданд. имкон намедиҳанд ки зарба иҷро кардаи рақиб то ҷониби дарвозаи онҳо ҳаракат кунад. навбат капитан Сафарали Каримов монеи зарба шуд. айни замон ӯ ним муҳофизатгар аст, вале мавсимҳои қаблӣ бештар дар хатти дифои канорӣ бозӣ мекард. партофти навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ. афтиши футболбозони Куктош аммо онҳо муборизаро идома дода истоданд. зарбаи навбатӣ ва дарвозабон пас аз расиши тӯб ба ҳамдастовиаш тӯбро ба дасти худ мегирад. Рустам Ризоев такрори ҳамин вазъияти хавфнокро айни замон хоҳем дид. Меҳреҷуддин Музаффаров омода буд то пас аз ин кашед тӯбро соҳиб шавад, аммо дарвозабон вазифаи худро бехато иҷро кард дар ҳамон вазъият. Ҳикматулло Расулов тӯбро аз даст медиҳад. боз ҳам Расулов Саидамири Саидаҳтам тӯбро аз нимаи майдони худ боз ҳам ба нимаи майдони рақиб мегузаронад, аммо футболбозони Куктош талоши ба ҳуҷум гузаштаро мекунанд. аут шуд. партофти Расулов ва қоидаи бозӣ вайрон карда шуда аз ҷониби Принс Артур дар баробари Наврӯз Рустамов. партофт ба дохили ҷаримагоҳ аст, аммо дар ин вазъият боз ҳам қоида вайронкунӣ аз ҷониби футболбозони Регартадаст ба чашм мерасад.
ва болотар гуфтем ки тамоми зарбаҳои ҷаримавиро аз самти рост дар ҳайати регартадас ва омад зарбаҳои стандартиро дар маҷмӯъ ҳикматулло расулов иҷро карда истодааст. Аз самти чап бошад ин вазифаро бар дӯши худ далер тухтасунов гирифтааст. Наврӯз Рустамов ва айни замон дар қатори нишонзанҳои беҳтарини лигаи олии футболи кишвар қарор дорад. Дар ҳисоби ӯ 5 гол мебошад. тӯб аз майдон берун шуд ё на? На, довари Канурӣ иҷозат медиҳад. ишора карда истодааст ки тӯб дар майдон буд. ойбек абдуғаффоров партофти ӯ дар ихтиёри футболбозони регар боқӣ мемонад. одил бобоназаров партофти ӯ ва муҳофизатгарони Куктош тавонистанд самти ҳаракати тӯбро дигар кунанд. ин капитани даста Аҳтам Холбоев буд. зарбаи кунҷӣ партофта аз ҷониби ҳикматулло расулов ба уддин холиқов тӯбро аз дохили ҷаримагоҳ берун мекунад ва ҳам акнун ҳамдастаҳояш низ тавонистанд кӯмак расонанд. аввалин шуда ба тӯб ойбек абдуғаффоров расид ва тӯбро аз майдон берун кард. Меҳруҷдин Музаффаров бо ӯ талош мекард. дар ҳамин вазъият ҳуҷуми футболбозони Куктош метавонад ки идома ёбад. боз ҳам Меҳруҷдин Музаффаров ва бар муқобили ӯ Абдусамад Ҳоҷибоев талош кард ва маҳз ин футболбоз муваффақ буд дар дохили ҷаримагоҳ. бархурди Принс Артур бо Сафаралӣ Каримов. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд аз ҷониби бозигари Регартадас. довар маҳз ҳамин бора ишора кард ва чун Сафаралӣ Каримов мехост тӯбро қабул кунад баъд аз бо қафаси синаш коркард карда, дидем чанд сонияро аз даст дод. Принс Артур пешдастӣ кард ва аввалин шуда ба тӯб расид. Куктош баъд аз танаффуси тобистона дар лигаи олии футболи кишвар бозии аввалинаш дар даври ҳаштякниҳоӣ бар муқобили бошгоҳи Барқчӣ буд дар сафар. онҳо бо ҳисоби 3-2 мағлуб шуданд. ва дар бозии дуюм баъд аз танаффус гуфтем ки бар муқобили клуби марказии варзишии Артиш Помир ғалаба карда ба ҷои сеюм баромаданд дар ҷадвали мусобиқа. Абдусамад Ҳоҷибоев аввалин шуда ба тӯб мерасад ва қоидаи бозиро бар муқобили ӯ Фахриддин Сафарзода вайрон кард. Фирӯз Раҳмат қоидаи бозӣ боз ҳам вайрон карда мешавад ё на? На, довар ишора кард ки бархезад бояд аз ҷои худ Фирӯз Раҳмат ва акнун қоида вайронкунӣ аз ҷониби футболбозони Регартадас ба қайд гирифта мешавад. Азизбек Султоновро аз по афтониданд. воқеан ҳам агар ба ҳамин минвол идома ёбад ҷараёни дақиқаҳои боқимондаи қисми аввал, пас мо муддати зиёд бозии пурмазмуни футболро дар иштироки ин ду бошгоҳ нахоҳем дид. зуд қоида вайронкунӣ, истӯи зиёд, садои уштаки довар, иҷроиши зарбаҳои ҷаримавию боқимонда вазъиятҳои стандартӣ дар ҷои ҳар ду даста ба чашм мерасад, аммо вазъиятҳои воқеан ҳам хавфнок ки боиси рахна кардани дарвозаи якдигар мешуда бошад камтар ба чашм расида истодааст. қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Далер Тухтасунов қоидаи бозиро вайрон кард. Футболбозони Куктош дарҳол тӯбро ба бозӣ медаронанд. имконияти идома додани ҳуҷум ҳаст ва Далер дигар бора боз ҳам садди роҳи ҳаракати тӯб мешавад. Асилбек Мансуров партофти ӯ
Меҳроҷиддин Музаффаров талош кард дар дохили ҷаримагоҳ, аммо қоидаи бозӣ на мазорат мепурсам, ин навбат офсайд ба инобат гирифта шуд агар хато накунам. Партофти Сафарали Каримов бисёрам хуб имконияти идома додани ҳуҷум аст барои футболбозони Регартадас. Ирсол ба дохили ҷаримагоҳ, имконияти зарба задан ба вуҷуд меояд ва зарба дар охирин лаҳза аз ҷониби Наврӯз Рустамов иҷро карда шуд, аммо мебинем муҳофизатгарон тавонистанд садди роҳи ин тӯбро гиранд. Ба ҳар ҳол футболбозони Регартадас айни замон ҳуқуқи иҷрои иши зарбаи кунҷиро дарёфт карданд. Аммо як қисме аз футболбозони Кӯкдош ба ин ҳолат бовар надоранд ва фишор меоранд ба кӯмакдовар. Бояд мо дар ин ҳолат навори такрориро мушоҳида кунем. Принс Артур ибтидо садди ҳаракати тӯб шуд ва дафъаи дуюм ҳам маҳз ӯ буд ки нагузошт тӯб ҷониби дарвозаи Баҳоуддин Холиқов пас аз зарбаи Наврӯз Рустамов ҳаракат кунад. Зарбаи кунҷӣ Ҳикматулло Расулов омодагӣ мебинад баҳри иҷроиши зарбаи кунҷӣ. тамоми хубавии зарбазани Регартадас дар дохили ҷаримагоҳ аст ва аввалин шуда ба тӯб Принс Артур мерасад ва қоидаи бозиро бар муқобили ӯ боз ҳам вайрон карданд. фол дар ҳуҷум ба қайд гирифта мешавад. бори дигар бетакрори ҳамин вазъиятро мушоҳида кунем. дар мубориза бо ӯ шояд Наврӯз Рустамов буд ки қоидаи бозиро вайрон кард. дақиқаи 35-уми қисми аввали рақобати дастаҳо ҷараён дорад. ҳисоб кушода нашудааст. 0-0. дар баробари бозии имрӯза гуфтем ки дидори дигар ба ин дастаҳои клуби марказии варзишии Артиш Помир ва Панҷшер низ дар як вақту соат бо бозии имрӯза бо бозии ба ин дастаҳои Регар ва Кӯкдош бояд оғоз шавад. партофти хато аз ҷониби Наврӯз Рустамов ва футболбозони Кӯкдош тӯбро соҳиб шуданд. Нодирбек Ибрагимов партофти ӯ ба Одил Бобоназаров. партофти Одил ба дохили ҷаримагоҳ футболбозони Кӯкдош тӯбро соҳиб мешаванд ва зарбаи кунҷӣ кор карданд. Азизбек Султонов ҳаракат кард аз канори рост ва зарбаи кунҷӣ кор кард барои ҳамдастаҳояш. фардо бошад ду бозии дигар ба ин дастаҳои Барқчӣ ва Истиқлоли Душанбе ҳамчунин Хатлон ва Хуҷанд дар назар дошта шудааст. на мазорат мепурсам, инҷо аз назди дарвоза акнун футболбозони Регар тӯбро ба бозӣ даровардан, аммо дар навори такрорӣ мо дидем ки тӯб ба футболбозии Регар дар охирин лаҳза бархӯрда буд. имконият аст барои зарба задан ва чӣ гуна вазъияти хавфнок барои футболбозони Кӯкдош. ман гумон кардам ки барои қоида вайронкунӣ довари марказ Беҳрӯз Муртазоев онҷо садои оштаки худро баланд мекунад барои ҳамин ҳолате ки чанд лаҳза пештар аз ин буд, вале на, ӯ иҷозат дод то ин ки бозӣ идома ёбад ва Собирҷон Холматов ин зарбае ки иҷро кард каме баландтар зарба иҷро кардаи ӯ тӯб аз тири дарвозаи Регартадас аз майдон берун мешавад. тӯб аз майдон берун шуд. Нодирбек дар ин вазъият тӯбро натавонист ки дар майдон нигоҳ дорад. хуб бинандагони гиромӣ, гуфтем дар ҷадвали умумии мусобиқот Истиқлол бо 29 имтиёз пешсаф аст. баъдан Хуҷанд ҷойгир шудааст дар ҳисоби футболбозони соҳили Рудии Сир 27 имтиёз аст. қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад ин навбат бар муқобили Нодирбек Ибрагимов. Кӯкдош дар ҷои сеюм аст, 18 имтиёз доранд онҳо. Саидамири Саидаҳтам бо корти заф муҷозот карда мешавад. барои қоида вайронкуние ки чанд лаҳза пештар аз ин аз ҷониби ӯ сурат гирифт, воқеан арзанда будааст. ин амал иҷро кардаи ӯ. клуби марказии варзишии Артиш Помир дар ҷои чорум аст, 17 имтиёз дорад. Хатлон дар ҷои панҷум 14 имтиёз ва Регартадас бо 13 имтиёз дар ҷои шашум қарор доранд. бо Панҷшер 10 имтиёз дар ҷои ҳафтум ва Барқчӣ бо 4 имтиёз зинаи охирини ҷадвали мусобиқотро ишғол мекунад.
фарқияти тӯбҳои Регарта даст баробар аст 16-16. фарқияти тӯбҳои Куктош бошад 15-17 аст. аммо шумораи имтиёзҳояшон беҳтар ба чашм мерасад. Регар аз 12 бозие ки анҷом дод 3 ғалаба 4 мусовӣ ва 5 бохт дорад. Куктош 5 ғалаба 3 мусовӣ ва 4 бохт дорад дар ҳисоби худ аз 12 бозие ки то имрӯз анҷом додааст. Нодирбек Ибрагимов гузариши навбатии ӯ тавассути канори чап ва Саид Амири навбат бехоҳида вайрон кунӣ тӯбро аз ӯ мерабояд. Ҳикматулло Расулов партофти ӯ ба канор. Удил Бобо Назаров кӯшиш кард, аммо тӯб аз майдон берун шуд. воқеан ҳам яке аз мушкилоти асосии дастаи Регартада аст ин истифода накардан аз вазъиятҳои хавфнок ба ҳисоб меравад. дар ин бора худи сармураббии даста ҳам иқрор шуд пас аз бозии ҷон бар муқобили Сарафшан ки дар ҳамин майдон сурат гирифта бо ҳисоби 1-0. Регар ғалаба кард. имкониятҳои бешумори худро шогирдони Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев истифода карда натавонистанд ва баъд аз бозӣ гуфт Муҳаммадҷон Ҳабибуллоев ки онҳо гарчанде ҷустанд ҳамлагари марказиро дар равзанаи гузариши тобистона, аммо варианти қонеъкунандаи худро дарёфт накарданд. ва Амирҷон Сафаров ки як муддат дар раъяти дастаи Туханд 1912 Ӯзбекистон аз Санҷиш мегузашт, баргашт дигар бора ба Регартадаст, вале имрӯз бо сабабҳои гуногун дар ҳайати Регартадаст иштирок накарда истодааст. дар ҳамин бозӣ яке аз футболбозони Куктош ҷароҳат гирифтааст ва дар замин мехобад, аммо Регартадаст нахост тӯбро аз майдон берун кунанд ва макнун футболбозони Куктош худ маҷбур мешаванд тӯбро аз майдон берун кунанд. ин футболбози ҷароҳат гирифта ин муҳофизатгари тим Нодирбек Ибрагимов аст. аз ҷои худ боло мешавад Ибрагимов ва мебинем ки бозиро идома дода метавонад. футболбозони Регартадаст ба ферплей риоя карда баргардонидан тӯбро ба рақиб. 1:42 қисми аввал низ ҷараён дорад, аммо мо то кунун дар бозии байни ин ду бошгоҳ шоҳиди гол нашудем. воқеан ҳам дидори аввалини ин дастаҳо дар Лигаи олии футболи кишвар санаи 18 март сурат гирифта буд ва дар майдони Куктош бозӣ бо ҳисоби мусовии 1-1 ҷамъбаст шуд. бори аввал буд ки бошгоҳҳо дар Лигаи олии футболи кишвар майдондорӣ карданд. Абдусамад Ҳоҷибоев, Ҳикматулло Расулов партофти ӯ ба канор бисёр ҳам хуб ҳамдастаи худро эҳсос кард дар ҳамин вазъият. Ойбек Абдуғаффоров партофти ӯ ва ин аниқтараш ба зарба монанд буд. ирсоли дигар бора аз ҷониби Наврӯз Рустамов ва футболбозони Куктош тавонистанд ин ҳолатро бартараф кунанд. аут ба суди футболбозони Регар аст ё на? на, кӯмакдовар ишора мекунад ки аут ба фоидаи футболбозони Куктош. ҳангоме ки партофт иҷро карда мешуд ба Нодирбек Ибрагимов, дидем ки тӯб аз майдон берун шудааст ва футболбозони Регартадаст ҳамон қадар тӯлонӣ тӯбро дар назорати худ нигоҳ дошта натавонистанд.
Дилбобоназаров. Партофтию бисёрам хуб буд, аммо Азизбек Султонов ҳаракат кард ба самти ин туп. Ҳоло дидем ки муфтизатгарони Регарта даст садди роҳи ӯро гирифтанд. Умидин Одилов бисёрам хуб мубориза мебарад. Партофтию ба Меҳроҷиддин Музаффаров. Dali, sai dali, não vou sai dali. Rápido. Vai tá. Саид Амир, Партофтию, бисёрам имконияти хуб аст. Фирӯз Раҳматов тӯбро қабул мекунад. Аммо мавқеияти зиёдеро аз даст дод. Бо ин кашолкорие ки дошт Фирӯз Раҳматов, ҳарчи зудтар бо тӯб ба ҷониби дарвозаи рақиб ҳаракат кардан мусоидтар буд дар ҳамин вазъият. Аммо дидем Фирӯз тамоман роҳи дигарро интихоб кард. Ба ҳар ҳол тӯб дар ихтиёри футболбозони Регар боқӣ мемонад. Ҳикматулло Расулов. Партофтию ба дохили ҷаримагоҳ зарба дарвозабон бартараф мекунад ва чӣ гуна имконият буд барои футболбозони Регарта даст дар охирин дақиқаи қисми аввал. мусоидтарин фурсат баҳри рахна кардани дарвозаи Куктош, аммо мебинем боз ҳам ин имконияти худро футболбозони мизбон истифода кардан наметавонанд. такрори ҳамин вазъиятро ҳоло мушоҳида хоҳем кард. ирсол аз ҷониби Ҳикматулло Расулов, зарба бо сар аз ҷониби Наврӯз Рустамов анҷом дода шуд ва муҳофизатгар Фахриддин Сафарзода дар ин вазъият пас аз он ки дарвозабон тавонист ин ҳолатро бартараф кунад, тӯбро аз майдон берун мекунад. яке аз беҳтарин имкониятҳо ҷиҳати рахна кардани дарвозаи Куктош барои футболбозони мизбон буд, аммо онҳо боз ҳам ба қадри ин фурсати худ нарасиданд. 2 дақиқа вақти изофӣ зам карда мешавад ба ҷараёни қисми аввали рақобати дастаҳо. биёед мо такрори ҳамон вазъияти хафнокро бори дигар мушоҳида кунем. воқеан ҳам зарбае ки бо сар анҷом дод Наврӯз Рустамов хело хафнок буд, аммо Баҳоуддин Холиқов яке аз сеҳифҳои асосии ин бозиро манзури мо шумо мекунад. тавонист дар ҳамин ҳолати душвор вазъияти хафнокро бартараф кунад, аммо баъдан бар муқобили ӯ Фирӯз Раҳматов қоидаи бозиро вайрон кардааст. дақиқаи якуми изофии довари марказ бо ҳамин хотима меёбад. пас аз ҷароҳат гирифтан ёрии таҷлили тиббӣ расонидан ба Баҳоуддин Холиқов ва дақиқаи якуми иловагӣ хотима ёфт. Одил Бобоназаров, Партофтию ба Нодирбек Ибрагимов, Саид Амир. каме бояд бо аҳамияттар бошад ин футболбоз дар аксари дуэлҳо. рақибаш Нодир Ибрагимов беҳтару хубтар назар ба Саид Амир майдондорӣ карда истодааст. танҳо як вазъият буд ки Саид Амир дар охирин лаҳзаҳо тӯбро аз назди пои Нодир Ибрагимов рабуд. дар боқимонда вазъиятҳо бо партофти тӯб аз назди Саид Амир мебинем Ибрагимов рақибро дар ғафлат мегузорад. имконият барои футболбозони Куктош аст, аммо ин вазъият акнун рафт карда шуд. Ҳикматулло Расулов дақиқаи 2 иловагӣ ҳам инҷо хотима меёбад. шояд довари марказ ба хотири оне ки ёрии таҷлили тиббӣ расонида шуд ба Баҳоуддин Холиқов боз каме муддати дақиқаҳои иловагиро афзоиш диҳад, аммо на ин тавр намешавад ва довари марказ Беҳрӯз Муртазоев садои ҳуштаки худро баланд кард. бо ҳамин қисми аввали дидори даври 13 лигаи олии футболи кишвар ба ин Регарта даст ва Куктош дар варзишгоҳи Талко Арена бо ҳисоби 0-0 хотима меёбад. мо низ интизори қисми дуюми рақобати дастаҳо мешавем ва баъд аз чанд муддат бармегардем ба рӯи экранҳои телевизиони шумо бинандагони гиромӣ. то ин муддат бошад шумо метавонед вазъиятҳои хафноктарини қисми аввалро бо иштироки ҳар ду даста ҳам шоҳид шавед ки воқеан вазъиятҳои хафнок буданд дар иҷрои ҳар ду даста. Дай парада микрофон. Да, беру, наверное, чили, бухора, бухара, шумо, бля.